оё ҳангоми рӯзадорӣ аз хамираи дандоншӯӣ истифода бурдан ҷоиз аст? дар мавриди истифода бурдан аз хамираи дандоншӯӣ бештари уламо иҷозат додаанд, аз он ҷумла шайх ибни Боз аллоҳ мавриди раҳматаш қарор диҳад. эшон инро бар он асос рабт доданд, ки истифода бурдани хамираи дандоншӯӣ баробар ба истифодаи мисвок аст. тавре ки медонед, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам ҳаргиз аз истифодаи мисвок маън накардаанд, зеро он комилан ҷоиз аст ва рӯзаро намешиканад. бо вуҷуди ин бояд эҳтиёт шавед, ки чизе аз таркиби он бударо тасодуфан фурӯ набаред. Фурӯ бурдани хамираи дандоншӯӣ манъ аст. бархе иштибоҳан иддао мекунанд, ки хамираи дандоншӯӣ маъмулан маззаи пудинагӣ ва ё бӯи қавӣ дорад ва гӯё истифода аз он дар вақти рӯзадорӣ тавсия дода намешавад, яъне макрӯҳ аст. вале мувофиқи қоидаи умум, агар шумо хамираи дандоншӯиро ва ё решачаҳои мисвокро фурӯ набаред, ин рӯзаатонро намешиканад.